эргашбои амак собиқаи зиёди 38 солаи моҳидорӣ дорад. ӯ аз хурди вақтҳои холигиашро дар соҳили Сирдариё мегузаронид. шавқу завқи беандозаи вай нисбат ба табиат вайро ба канори об меовард. завқи бачагӣ то рафт ба шуғли доимӣ табдил ёфт. то ҳол эргашбои амак пас аз кор ё рӯзҳои истироҳатӣ барои оромии асаб машғули моҳидорӣ мешавад. аслан касби вай ронандагист. ӯ собиқаи зиёди корӣ дошта, ҳамчун ронандаи автобусҳои мусофиркашон кор кардааст. ҳоло ҳам фаъолияташро дар ин самт идома медиҳад. агар дар рӯзҳои корӣ чамбараки мошин зери дасташ чарх занад, пас дар рӯзҳои истироҳатӣ шасти моҳидорӣ асбоби асосии кории вай барои шуғли доимиаш мебошад. баъзе якта баъзе нест моҳӣ нест кудар гайронда амин милтиқида андохтана нест куна амин боз милтиқ куди ҳам андоза моя гарбун киди мезанад болболи дайро гашта амин сар мё 7-8 ба то соати 2 меистам мебурам. амаки эргашбои моҳидорӣ анъанавиро пеша кардааст. шасти барқиро намеписандад. вай мегӯяд ки яке аз омилҳои нест ва нобуд гардидани моҳиҳои камёфт ин шикор бо шасти барқӣ мебошад. ғафурҷон каримов, моҳишиносӣ раёсати ҳифзи муҳити зисти вилоят, дар суҳбат гуфт ки шикор тариқи дастгоҳи шасти барқӣ ҳам дар кишвар ва ҳам дар Русия манъ гардидааст. сокинон барои аз байн нарафтани моҳиҳои нодир бояд саҳми хешро гузоранд. дар байни дӯстдорони моҳӣ, дар байни он шахсоне ки нисбат ба табиат ғайриқонунӣ муносибат мекунанд ёфт мешаванд. аз он ҷумла барои ба мақсади худ расидан онҳо аз шасти барқӣ яъне электроудочка истифода мебаранд. маълум карда шудааст ки электроудочка ба захираҳои моҳӣ хеле таъсири бад мерасонад. ба захираҳои моҳӣ расонидани электроудочка ман бо мисолҳои мушаххас гуфта метавонам. вақте ки шахсони алоҳида бо ин аслиҳаи манъшудаи қатли омӣ ба истифода мебаранд барои қонеъ кардондани талаботи хурд, моҳиҳое ки аз майдони ҳамин электрикӣ во мехӯранд, дучор мешаванд, якчанд маротиба дучор мешаванд, онҳо оянда аз наслдиҳӣ боз мемонанд. бинобар ҳамин истифода бурдани ин электроудочка бо мувофиқи қоидаҳои моҳидории ҷумҳурии Тоҷикистон ва қоидаҳои моҳидории Федератсияи Русия тамоман манъ карда шудааст саросар. дар дарёҳои вилоят зиёда аз 50 намуди моҳӣ мавҷуд буда, аз он зиёда аз 15-20 намудаш аҳамияти саноатӣ дорад. ҳоло аз ин миқдор моҳиҳо 14 намудаш ба китоби сурхи кишвар дохил карда шудааст. аз миқдори моҳиҳои камёфт бошад 10 намудаш дар обанборҳои ҳавзаи вилоят зиндагӣ мекунад. риояи ҳатмии қоидаҳои моҳидорӣ яке аз омилҳои аввалин дараҷа ба ҳисоб рафта барои аз байн нарафтани моҳиҳои камёфт сабаб мешавад, гуфт ғафурҷон каримов, моҳишиноси раёсати ҳифзи муҳити зисти вилоят. ва чхеле ки медонедон обанбори баҳри тоҷик яке аз маҳзанҳои калонтарини аҳамияти дорои аҳамияти саноатӣ дошта ба ҳисоб меравад. ман гуфта метавонам ки имрӯз моҳиҳое ки солҳои пеш собиқ то сохтмонҳои азими иншоотҳои гидротехникии обӣ то сохтмони ин иншоотҳо моҳиҳое ки дар кӯли арал зиндагонӣ мекарданд ва барои афзоиш кардан ба дарёи Сирдариё ворид шуда то макони мо то ҷумҳурии Тоҷикистони мо дар болооби обанборҳои Қайроқум ва Ӯзбекистон ҳаракат карда дар ҳамин ҷоҳо дар мавзеъҳои муайян тухми худро гузошта баъд бозгашт ба баҳри Орол гашта мерафтанд. ва имрӯзҳо ки дар ҳамин Сирдариё якчанд иншоотҳои бузурги обӣ сохта шуданду ва ин иншоотҳои бузурги обӣ аз таҷҳизотҳои моҳи гузар, моҳи бардорак надоранд. бинобар ҳамин аз ҳамин сабаб ин намуди моҳиҳо хеле нодир шудаанд. ман гуфта метавонам ки ин намуди моҳиҳи мӯелабмоҳии Орол пеш аз ҳама, мӯелабмоҳии туркистонӣ, хормоҳӣ ки аз оилаи осиётирҳо мансуб мешаванд, инҳо хеле нодир шуда гӯем ки тамоман солҳои охир дар обанборҳои мо вон намехӯранд.
бино ба иттилои мутахассисон аз санаи 1 апрел то 15 июн рӯзҳои афзоиши табиии моҳӣ буда, дар ин рӯз доштани моҳиҳо қатъиян манъ гардидааст. Якшанбеи 2 моҳи июл ҳамчун рӯзи моҳидорӣ дар кишвар ва мамлакатҳои пасошӯравӣ ҷашн гирифта мешавад. Мақсади таҷлили рӯзи моҳидорӣ ин ҷалби бештари аҳолӣ ба ин намуди машғулият мебошад. Тарбияи асосӣ, муносибати эҳиёткорона ба табиат ва захираҳои табиии он, аз ҷумла захираҳои моҳӣ, мақсади таҷлили ин рӯз ба ҳисоб меравад. кори эргаш амаки моҳидор бошад имрӯз омад накард, ба шасти вай ягон моҳӣ наафтод. Аз ин ҳолат қаҳрамони гузориши мо ҳаргиз роҳ афтода намешавад. барои вай муҳим он аст ки имрӯз низ чанд соати умри хешро бо табиати зинда гузаронид. бо ин амали худ вай пеш аз ҳама саломатиашро бардавому қавитар менамояд. гузориши Саид Мухтори Саиданвар, Файзулло Хон Обидов, Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилоъоти хабар.